Раҳим Продакшн. Шумо оям кирпич кашидесен. Охи, кирпичро тай салафан кардем, ки дина борон зада, нимш ов шуда. Ба ҳаво кунам, пага бо кирпич мерезем. Ман шуморо гуфтам, кирпич биреза, не кирпич. Охи, ирӯз ҳаво авра, та пага. Хеле кирпич резияй. Каҳ биндоз. Охи, ота. Бекаҳ ба қувват, охи, каҳ биндоз, каҳ биндоз, гуфта девона мокади. Э, ота! О, чӣ хаминатоя ма камаш касид? Омурда майқисне зира охи. Муҳаммаду нагина калон гап мезанад, майдай хаб мекунад. Кам бидоз. Охи, чӣ ба иқа каҳ қабиде? Та кирпичои ба қуввати хушрай, фақат каҳ биндо, каҳ биндо, каҳ биндо гуфташди. Ман намефаҳмам, ту ҳамин кирпича барои хонакунӣ гуфтӣ ё зимистон гова метиша?